ҷон бивер маҳв кардани криптонит фасли ду аён кардани криптонит боби ҳашт аҳди никоҳ шояд дар бобҳои оянда ба назари шумо чунин метобад ки мо ба чизҳои бефоида дода шудаем вале бовар кунед баъд аз он ки мо якчанд ҳақиқатҳои муҳимро баррасӣ мекунем боз дар бораи криптонити рӯҳонӣ ки ба калисо таъсир мерасонад суҳбат хоҳем кард никоҳи ба худ хос ба як қиссае диққат кунед ки ба назари ман аз дигар мисолҳо дида ҷиҳатҳои пурэҳсос ва нотакрори муносибатҳоямонро бо худо беҳтар нишон медиҳад ҷавонмарде бо номи ҷастин бо анжела ном ҷавондухтаре як солбозво мехӯрад дар назари ӯ анжела олиҳаи ҳусн аст ва дорои хислати мафтункунанда мебошад ҷастин чунон сахт ошиқ шудааст ки умри боқимондаи худро танҳо бо вай гузаронидан мехоҳад ҷастин шоми махсусеро ба нақша мегирад дар як лаҳзаи дилписанд ӯ зону зада қуттичаи хурдеро мекушояд ва ангуштарии зебоеро аз он гирифта бо изҳори муҳаббат ба сӯи вай дароз мекунад анжела ба ҳайрат меафтад вай рӯи худро бо дастони худ мепӯшад қатраҳои ашк аз чашмонаш ҷорӣ мешаванд ӯ ҳиссиёти худро идора карда хомӯшона ва бо иштиёқ сари худро меҷунбонад ва каме фикрҳои худро ҷамъ карда хурсандона ҷавоб медиҳад бале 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 ман розӣ ҳастам пас аз чанд моҳе тӯи онҳо баргузор мешавад баъд асалмоҳи пур аз муҳаббат ва шодӣ воқеаҳои хурсанди бахш ва тартиб додани нақшаҳо барои оянда ҷараён мегиранд ҳама чиз чуноне ки орзу карда буданд в ҳатто беҳтар аз он ба амал меояд ҳаёт давом мекунад ва ҷастин аз фаҳмидани он ки ҳамсари вай аз он дараҷае ки ӯ мепиндошт беҳтар аст худро беҳад хушбахт ҳис мекунад анжела воқеҳои шавқоварро хуш дорад ҳаёт дӯст аст табъи шӯх дорад вай ширинзабон аст ва бо хешу табори шавҳараш муносибати хуб дорад вай оқила бофаросат ва зоҳиран аз шавҳари худ доимо як қадам пеш меравад вай ҳунарманд бо маҳорат аст ва аз тахайюлот бенасиб намондааст ҷастин доимо фараҳманд аз он аст ки рӯз ба рӯз хонаи онҳо аз ҳузури ҳамсари азизаш ҳусни тоза мегирад ҳамсараш аз вай дида хӯрокҳои болаззаттар тайёр мекунад ва ғайр аз ин вай покиза ва ботартиб аст метавон гуфт ки ҷастин аз бунёди оила бо анжела хеле хурсанд аст ояндаи онҳо хеле дурахшон метобад пас аз чанд моҳи оиладорӣ вақте ки баъзе одатҳо ташаккул ёфтанд бегоҳирӯзие ҷастин аз кор ба хона бармегардад вай умедвор буд ки анжела чун пештар ӯро бо оғӯши гарм ва бӯса пешвоз мегирад вай ҳамсари худро аввал дар меҳмонхона ҷустуҷӯ мекунад баъд дар ошхона ба пушти хона назар меандозад ва ниҳоят вайро дар ҳуҷраи хоб пайдо мекунад ҳамсараш зоҳиран ба ким гуҷо рафтанӣ аст дар ҳуҷра садои мусиқии дилнавоз танинандоз аст бӯи гуворои атри вай ба машомаш мерасад ҳайратовар аст ки зани ӯ аллакай қариб омодааст ки аз хона барояд вай либоси зебоеро ки ҳангоми ӯро ба тарабхона бурдан пӯшида буд ба бар кардааст вай пуштгардон истодаасту намебинад ки шавҳараш ба хона даромадааст ҷастин ба воҳима меафтад эҳ не нахот ки ман фаромӯш кардам ки мо имрӯз бояд ба ҷое равем ман бояд ба дӯкони гулҳо даромада ба вай дастагулеро мехаридам ӯ хомӯширо бо саломи ҳаяҷоннок вале хурсандона халалдор месозад салом азизам зан андаке безобита шуда шодон ҷавоб медиҳад о салом маҳбубам шавҳар бо саросемагӣ мепурсад ба назарам ман чизеро фаромӯш кардам магар мо барои ин шом нақшае доштем о не маҳбубам ӯ каме ҳайрон шуда ба вазъият зуд баҳо дода ба хулосае меояд ки ҳамсараш ба вай армӯғоне тайёр кардааст шояд вай як чизи махсусе дар хона ё армӯғоне дар шаҳр омода кардааст акнун вай пурра либосашро пӯшидааст ва барои омода кардани чизҳои охирин банд аст шавҳар ба зани худ ширингуфторӣ мекунад ту хеле дилрабо менамоӣ ташаккур азизам мегӯяд зан дар ҷавоб ҷастин то ҳол намефаҳмад ки ҳамсараш чӣ нақша дорад ва ба вай савол медиҳад оё мехоҳӣ ки ман ҳам либоси зебоямро пӯшам анжела низ каме саросема шуда ҷавоб медиҳад чӣ хеле ки мехоҳӣ жастин то ҳол фаҳмидан мехоҳад ки чӣ воқеа рӯй додааст охир ман ҳам бояд ба ту мувофиқ шавам ман намехоҳам ки дар паҳлӯи ту бо либоси корӣ истам дар ҳоле ки ту чунин зебо пӯшидаӣ маҳбубам ман имрӯз чорабинӣ дорам ман мефаҳмам аз ин рӯ барои ту ман ҳам либоси зебо пӯшидан мехоҳам жастин боз дар ҳайрат аст анжела вазъиятро ба шавҳараш фаҳмонидан хоста мегӯяд не азизам ман имрӯз бо тони меравам мо якҷоя таоми шом мехӯрем кино тамошо мекунем ва ба меҳмонхонаи феермонт медароем ман саҳар бармегардам тони кист хитоб мекунад жастин вай рафиқи давраи мактабиам мебошад ҷавоб медиҳад вай гӯё ки ҳеҷ воқее рӯй надода бошад чӣ ту наметавонӣ бо ӯравӣ барои чӣ не чунки мо зану шавҳарем ба якдигар ӯҳдадорем мо наметавонем ки бо дигарон вохӯрӣ кунем ту ҷиддӣ гуфтода истодаӣ мегӯяд зан ман то ҳол ба ҷавонони зиёд муносибати наздик дорам наход ту фикр кунӣ ки ман аз сабаби бо ту хонадор шудан муносибатамро бо онҳо қатъ мегардонам албатта зану шавҳар бояд чунин кунад онҳо маҳз ба якдигар бо аҳди никоҳ пайванд мешаванд ҷавоб медиҳад ҷастин бо алам ва бо садои қаҳрнок асабонӣ нашав маҳбубам мегӯяд анжела вазъиятро фаҳмондан хоста ва шавҳари худро дар ин аввалин муноқишаи ҷиддии ҳамдигар ором карданӣ шуда ту барои ман аз ҳама маҳбубтарин ҳастӣ ман бо ту вақти зиёди худро мегузаронам من تو را از همه دیگر عاشقان خود زیادتر دوست می دارم. ولی تو آخر زید بوده نمی توانی که من با آنها دیدار بینی کنم با بعضی آنها من یک چند سال واخردم من تا حال آنها را دوست می دارم و با آنها وقت گذرانیدن می خواهم. این چی بدیه دارد؟ البته شما می فهمید که نکاح آنها به یگان خوبی نمی انجامد مقایسه ман медонам ки ин воқеа бемаънӣ менамояд вале барои дастгирии далелҳои анжела иҷозат диҳед ки ба шумо савол диҳам магар ҷастин барои вай аз ҳама маҳбубтар нест магар вайро ҳамсараш аз ҳама ошиқони дигари худ зиёдтар дӯст намедорад магар ишқи ӯ нисбат ба шавҳараш ҷӯш намезанад магар вай бо шавҳари худаш вақти бештари худро намегузаронад магар вай барои шавҳараш ҳамсари олиҷаноб нест фақат тасаввур кунед охир мумкин буд ки ҷастин бо духтари бесомоне ки хонаро ба тартиб овардан ва хӯрок пухтан наметавонад хонадор шавад ба духтаре ки ягон шавқмандӣ ва саъйю кӯшиши оддӣ барои ҳаёти оиладорӣ надорад наход ҷастин умедвор аст ки анжела дар ҳама чиз муддаои таби ӯ амал карда метавонад танҳо чизе ки лозим аст ин иҷозат додан ба вай барои вақт гузаронидан бо дигар мардҳо вай бо вуҷуди ин ҳам навад нӯ фоизи вақти худро бо ӯ мегузаронад чаро вай ғамгин аст албатта барои бисёр одамон ин саволҳо ахмақона метобад зоҳиран касе ба анжела дар бораи асосҳои ҳаёти оиладорӣ чизе нагуфтааст ба вай нагуфтаанд ки аҳди байни зану шавҳар маънои онро дорад ки онҳо акнун пурра ба ҳамдигар тааллуқ доранд вай бо як фикр дар сар ба ҳаёти оиладорӣ қадам ниҳодааст ҷастин бошад бо фикри дигар анжела гумон мекард ки ақидаҳояш ба вай фоида лаззат ва бурдборӣ меоранд вай дар хонаи худ бароҳад зиндагӣ хоҳад кард ва дар баробари ин аз тамоми зебоиҳои муносибат ки бо одамони дигар дорад лаззат хоҳад бурд аммо чунин фаҳмиш аҳди никоҳи муқаддасро вайрон мекунад биёед ба ин ҳақиқат рӯшанӣ меандозем вақте ки зан либоси сафеди зебо дар бар карда дар гузаргоҳи асосии калисо ё дар ягон ҷои баргузории маросими аҳди никоҳ қадам мезанад вай бо ин як чизи муҳимеро нишон медиҳад ӯ дар зиндагии худ ба тамоми мардҳои дигар ва ба муносибатҳои маҳрамона бо онҳо падруд мегӯяд вай тамоми алоқаҳояшро бо ҷавонони дигаре ки ҳаводораш буданд меканад ва ҳамчунин нишон медиҳад ки дигар бо онҳо аз ҳоло то абад муносибатҳои ошиқона нахоҳад дошт ҳамчунин марде ки дар охири гузаргоҳи толор мунтазири вай аст чунин суханонро изҳор мекунад иҷоза диҳед ки шахсан ба шумо як савол диҳам агар шумо ба ҷои ҷастин ба ҳамин гуна вазъият дучор мешудед чӣ гуна рафтор мекардед агар шахсе ки бо шумо оиладор шудан мехоҳад пешакӣ дар вақти номзад шудан мегуфт ки дар ҳаёти оиладорӣ бо шумо чунин кирдорро маъқул мешуморад шумо чӣ кор мекардед шумо хоҳиши бовай хонадор шуданро рад намекардед ман чунин гумон намекунам шумо шӯрида мегуфтед бе ҳеҷ ваҷҳ барои чӣ ҷавоби шумо ин қадар қатъӣ буда метавонист ҷавоб хеле оддӣ аст шумо намехоҳед ки дар асоси ким кадом шартҳои дигар аҳдиникоҳ бандед шумо муқобилият нишон медиҳед шумо ҳамроҳи зане ё шавҳаре ки то охир ба шумо вафодор мемонад тамоми умр зиндагӣ кардан намехоҳед бинобар ин шумо ҳаргиз чунин шартҳои аҳдиникоҳро қабул намекардед ва чунин рафторро дар ҳаёти оиладорӣ дуруст намеҳисобидед биёед аз рӯи виҷдон савол медиҳем оё тасаввур кардан мумкин аст ки исо барои гирифтани арӯсе ки ба мисли анжела рафтор мекунад бармегардад лаҳзае дар ин бора андеша кунед муносибати мо бо ӯ ба муносибати байни зану шавҳар монанд аст павлус мегӯяд аз ин сабаб мард падару модари худро тарк карда бо зани худ хоҳад пайваст ва ҳар ду як тан хоҳанд буд ин сир бузург аст вале ман нисбат ба масеҳ ва калисо сухан меронам пас бигзор ҳар яке аз шумо зани худро мисли худ дӯст дорад ва зан аз шавҳари худ битарсад азъазал худо аҳди никоҳро таъин кард то ки бо ин васила ба мо муносибатҳои байниҳамдигарии моро бо ӯ нишон диҳад исо дар аҳди ҷадид ҳамчун домод тасвир карда шудааст калисо бошад ҳамчун арӯси масеҳ пас барои чӣ баъзан мо на танҳо худро сафед кардан мехоҳем балки ҳатто рафтори анжеларо бо домоди мо ҷонибдорӣ мекунем ҳавворӣ яъқуб дар ин бора хеле возеҳ гуфтааст ана вай дар бораи одамоне ки худро масеҳӣ меноманд дар оятҳои зерин чӣ менависад илтимос мекунед ва ба даст намеоваред чунки на аз баҳри қасди нек илтимос мекунед балки аз баҳри он ки барои ҳавасҳои худ истифода намоед эй зинокорон оё намедонед ки дӯстӣ бо дуньё душманӣ бо худост пас касе ки мехоҳад дӯсти дуньё бошад душмани худо мегардад оё шумо гумон мекунед ки навишта баръабас гуфтааст рӯҳеро ки дар мо сокин аст то ба дараҷаи рашк дӯст медорад ба худо наздик шавед ва ӯ ба шумо наздик хоҳад шуд дастҳои худро бишӯед эй гуноҳкорон ва дилҳои худро пок кунед эй дудилагон андӯҳгин шуда гирья ва нола кунед бигзор хандаи шумо ба гирья ва шодии шумо ба ғусса мубаддал шавад ин суханон хеле қатъӣ мебошанд зиёда аз ин дар замоне ки бевафоӣ дар муносибатҳо кори маъмулӣ ҳисобида мешавад ин суханон талх ва нишдор ва ҳатто аз ҳад зиёд муболиғаомез садо медиҳанд ман пештар ҳама чизро ба таври муболиғаомез баён мекардам дар вақти хулосабарорӣ мисолҳои қатъӣ оварда ба суханонам чунон сахтгирӣ бар зиёд ва маънои аз ҳад берун васеъ илова мекардам ки ҳаққонияти худро гум мекарданд даҳшатовараш он буд که در نتیجه خیش و تبار و دوستانم به سخنان من اهمیت جدی نمیدادگی شدند. احتمال هر یکی از ما در این یا آن لحظه چنین گناه صادر می والدین جوان بسیار وقت به فرزندان خود می گویند. اگر باری دیگر چونین کنی من تو را جزا می دیهم. شاید مراتب یک یا دویم بچه اطاعت می کند ولی بدتر این گناه رفتار کرده زود می فهمد که هیچ گناه جزا نمی گیرد. ва дигар ӯ суханони онҳоро ҷиддӣ қабул намекунад чунин аксуламалро мо дар мактабҳо коргоҳҳо дар ҳукумат дар матбуот дар байни дӯстон ва аъзоёни оила мушоҳида карда метавонем мо хеле зиёд нисбат ба танбеҳҳое ки барои ҳимояи мо пешакӣ ба амал оварда мешаванд назарногирона рафтор мекунем мутаассифона ин гуна тарзи тафаккур ҳангоми шунидани суханони огоҳкунандаи китоби муқаддас дар мо маълум мешавад мо бояд дар хотир дошта бошем ки худо он чиро ки дар назар дорад ҳамонро мегӯяд ва он чиро ки мегӯяд ҳамонро дар назар дорад дар ёд доштан зарур аст ки ҳамаи навиштаҷот аз рӯи илҳоми илоҳӣ аст нигаред ба номаи дуюма тимос боби се ояшда бинобар ин вақте ки мо номаи яъқубро мехонем гӯяндаи он худи худо мебошад агар мо дар ҳақиқат ҳама чизе ки дар ин ҷо навишта шудаанд ба дил наздик гирем моро эҳсоси худо тарси фаро мегирад масеҳие ки ҳам ба худо ва ҳам ба ҷаҳон дилбастагӣ дорад ба зинокор табдил меёбад ин сухани қатъӣ аст ҳамсарон мумкин аст ки дар назди якдигар гуноҳҳои зиёд содир кунанд ғайбат тӯҳмат дуруғ гуфтанд دزدی، داد زدن، مناسبت دغال و غیره هر یک از این گناه ها به مناسبت های بین همدیگری ضرر می رسانند و پوشیده نمی ماند. اما هیچ یک از گناه ها به مثل زناکاری چونین زیشت نیست. محض برای همین جستین اندوهگین و نسبت به انجیل خشمگین است. او خیانتی بزرگی را اثر سر گذراند ولی انجیل در بیوفایی خود حتی هیچ یک بدی را ندید. ҳавворӣ яъқуб дар идомаи суханаш мегӯяд ки мо зинокорони рӯҳонӣ гардида худамонро ба душманони худо мубаддал месозем ин хеле ҷиддӣ аст ва маҳз худи мо барои кирдори худ ҷавоб медиҳем худо ҳаргиз намехоҳад ки моро ба худаш душман созад чунки ӯ моро хеле сахт дӯст медорад вале агар мо иштиёқманди ҳавасҳои дуньявӣ гардем худамонро ҳамчун душмани худо номнавис мекунем оё мумкин аст ки нисбат ба ин суханон хунукназарона рафтор кунем оё мумкин аст ки худро ба нодонӣ занем ки дар аҳди ҷадид ин суханони яъқуб мавҷуд нестанд ва онҳоро нодида гирем яъқуб танҳо як нафаре нест ки дар ин бора навиштааст мо ин гуна суханонро дар номаҳои ҳавворӣ павлус ки дар бораи файзи худо назар ба дигар муаллифони аҳди ҷадид бештар ваҳй гирифтааст низ вохӯрда метавонем ҳамчунин در باره این موضوع حواری محبت یوحنا نوشته است پتروس و یهودا نیز استثنا نمی باشند ولی مهمتر از همه ایسا بعد از احیا شدنش با چنین سخنان به کلیساهای آسیا مراجعه کرده است در بابهای آینده ما دیده می که چطور زناکاری روحانی ما را دشمنان خدا می گرداند. ما مشاهده می کنیم که چنین رفتار و مناسبت این در حقیقت کریپتونید می باشد маудхудо рашкин аст дар ин бора бисьёре аз мо ба воситаи китоби муқаддас медонем вале бо вуҷуди ин бисьёр масеҳиён вақт пайдо намекунанд ки дар бораи рашки худо андеша намоянд ё чунин мешуморанд ки ӯ танҳо дар аҳди қадим ин гуна хислат дошт ин тамоман нодуруст аст маҳз марги исо нишон медиҳад ки муҳаббати ӯ ин муҳаббати домоди бовафотарин аст اینک شما می دانید که ما را لازم است خواهش داشته باشیم تا که خدا نسبت به ما رشکین باشد نه این که بپروا و ما از او باید طلب کنیم که به ما قابلیت پروفیزی با همین گونه اشتیاق و سرسپردگی به او محبت کردن را عطا کند تنها با این راه نزدیک بودن امکان پذیر میگردد. گردد قلب خود را تحقیق کنید محبت شما به عیسی تا کدام درجه فوق‌العاده است аз рӯҳулқудс илтимос кунед то ки нишон диҳад ки кадом муҳаббати дигар дар ҳаёт шуморо бар муқобили худо зинокор мегардонад агар ӯ ягон чизеро бар шумо кушода гардонад тағироти заруриро ба амал биёред ба муносибатҳои бемисоли худ бо худо рӯҳии тоза бахшед дар ин бора андеша ронед ончунон ки гӯё шумо аҳди никоҳи худро дар назди ӯ таҷдид карда истода бошед худро аз нав ба ӯ супоред